ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2110 саршидагӣ то Toyota Mark II ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 139 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra J ки соли бароишаш 1999 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 38000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 272000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. 4 электропакет дорад. мотораш 1.6 простой мебошад. и боз кондисионерам доштае. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм трактори фурӯшӣ Юмезе дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. нархаш 15000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 107000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм Hyundai Starex соли бароишаш 10000 сол мебошад ки бисёр бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад Далевакан Сарбанд. сӯзишвори дизелай. объём мотораш 2.4 литр. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 26500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 190000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. 4 баллони нав дорад. аккумулятораш нав мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Daewoo Tico соли бароишаш 1996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.2 литр. коробка передачаш механика. нархи мошин 10000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 71000 рубл мешавад. гуфтагие ки нахаду аст, савдо мешавад боз. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback ки соли бароишаш 1992 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини газ. объём мотораш 0.6. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 23000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 164000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. дурунаш 97 кардагия. и боз алишиам аст ба Opel Astra J. солаш 1999 боло бошад гуфтагие. болои сумметон гуфтагие. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Mark II ки соли бароишаш 1996 аст.
дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар исфара сӯзишвори бензин газа объём мотораш 2 литра коробка передачаш автоматика мебошад нархи мошин 26000 сомония баробар бигардонем 186000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст кузаш седан мебошад мошина сасаниша тенҷи баъд гуфтеса агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум ваз 2110 соли бароиша 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе сӯзишвори бензин газ мебошад объём мотораш 1.6 коробка передачаш механика мебошад нархи мошин 12000 сомония баробар бигардонем 86000 рубл мешавад ранги мошин сервисия кузаш седан мебошад мошина гуфтагие ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад 1 сола ҳуҷҷат дорад 4 баллони нави дигар дорад и боз краскаш нав мебошад агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум Opel Vectra Простой соли бароишаш 1992 мебошад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе сӯзишвори бензин газа объём мотораш 1.6 коробка передачаш механика мебошад нархи мошин 17500 сомония баробар бигардонем 125000 рубл мешавад ранги мошин сирх аст кузаш седан мебошад мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум трактори фурӯшӣ T40 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 19000 сомония баробар бигардонем 136000 рубл мешавад трактори фурӯширо ҳамаи ҷоша гуфтагие кор мекунад агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум Daewoo Nexi соли бароишаш 1996 мебошад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе сӯзишвори бензин газ мебошад объём мотораш 1.5 литра коробка передачаш автоматика нархи мошин 21000 сомония баробар бигардонем 150000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст кузаш седан мебошад мошина ҳамаи ҷоша хуб гуфтеса агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravana ки соли бароишаш 1992 мебошад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе сӯзишвори бензин газ мебошад объём мотораш 1.6 коробка передачаш механика мебошад нархи мошин 13300 сомония баробар бигардонем 95000 рубл мешавад мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% танҳо документош тамом шудагие агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12 Mercedes Sprinter соли бароиша 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд сӯзишвори дизел мебошад объём мотораш 2 литра коробка передачаш механика мебошад нархи мошин 100000 сомония мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% айвагонай 4 баллони пачка дорад агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13 трактори фурӯшӣ МТЗ 82 Беларус соли бароиша 2016 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар Қурғонтепа нархаш бошад 130000 сомония трактора ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад састаниша беҳтарин гуфтесан
استحصال بلاروس میباشد ایراسیا 2016 سال آوردگی به دیانش. اگر خریدار انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پور را دریافت کنید. 14. تویوتا مارک د سالی برایش 1998 در حالت خوب تکنیکی قرار دارد در اسفره. سوزشواریش بنزین خالی میباشد. ابیو موتورش 2 لیتر است. коробка передач автоматик аст. нархи мошин 30,000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 215,000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина састаниша тенҷи баъд гуфтаса ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15. мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Tico ки соли бароиш 1996 аст. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. сӯзишвори бензин газ мебошад. абиё мотораш 1 литр аст. коробка передачи автоматика мебошад. нархи мошин 12,000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 86,000 рубл мешавад. мошина мотор, коробка, ходовоиша нав кардагиян 100% кор мекунад. техас мотораш 1 сола мебошад. срочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шида барои ҳамқадар мефурӯшанд. боз арзон ҳам мешавад гуфтагӣ. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.